دوستان عزیز، پیش از ویدیو یک چیز رو گفتنی هستم که چهلی که به همگان معلوم است، ما از یوتیوب طولی چند هفته است که ما پول کار نمیکنیم، یعنی که منیسیت همون کار نمیکنند. نه تنها کانال ما بلکه تمام کانال ها کار نمیکنند، یعنی که منیسیت سفیدگیمون همون پول کار کنی کانال ها است. و همین خاطر ما منیسیت کار نمیکند، کانال کار نمیکند، گفته برای شما ویدیو را ما نمیکنیم، بردوام ویدیو را ثبت کرده پیشکش شما میگردونیم و همیشه در خدمت شما ایم. ما در بر مهاجران بودیم و خواهیم ماند، به خاطر که همونا ما را تماشا میکنند، دستگیری میکنند. امروز که مقصد منیسیت ما را کشتن، ما اونها را فراموش نمیکنیم. به همین خاطر دوستان عزیز، ما همیشه با شما ایم، شما هم همیشه دستگیری کنید و با کانالی همنوا بمانید. رحمت کردم. ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. дӯстони азиз, шояд бисёриҳои шумо ба ҳамон ширкати ки гуфтем муваққатан қатъ мекунанд хатсайрҳоша, барои дигар бародароне ки билет харидагиянд ҳамо хабардор шуданашон, ҳатман лайк монед ва видеоро дар имо то ватсаптон падида кунед. Баъдан мешинем ба ҳазур тамошо мекунем. таърихи 9/03/2022 ширкати ҳавопаймоии Федератсияи Русия Сибир эълон кард ки дар қатори дигар давлатҳо парвозҳояшро ба ҷумҳурии Тоҷикистон низ муваққатан қатъ менамояд. ширкати ҳавопаймоии Сибир эълон кард ки ба тамоми мусофироне ки аз ин ширкат чипта харидорӣ намуданд, маблағи чиптаро пурра бармегардонанд. дӯстони азиз, каломи шумо аз ин ширкат билет харидагӣ бошен, мақсад метавонед ки пулатонро баргардонанд ва пули чанде ки шумо билетро харидагед ҳамон қадар ба шумо пардохт мекунанд. дар айни замон вобаста ба амалишавии парвозҳои мунтазам байни Тоҷикистон ва Русия аз ҷониби мақомоти авиатсияи граждании кишвар ягон маҳдудият ва монеат татбиқ нашудааст. бояд гуфт ки дар хатсайрҳои ҳавоии ҷонибҳо 5 ширкати ҳавопаймоии Somon Air Тоҷикистон, Ютер, Сибир, Уральский авиалинии ва Северный ветер Русия парвозҳои мунтазами байналмилалиро амалӣ менамуданд. дар аввали моҳи марти соли равон нисбатан кам гардидани парвозҳои мунтазами байналмилалӣ миёни Тоҷикистон ва Русия ба мушоҳида мерасад. сабаби ин байни ҷонибҳо ба қабули қарори муваққатан манъ кардани парвозҳои ширкати ҳавопаймоии Русия Сибир рабт дорад. инчунин ширкати дигари Русия Северный ветер қарор қабул кард ки парвозҳои мунтазамро ба Тоҷикистон маҳдуд намуда, як қисми парвозҳояшро муваққатан қатъ намояд. новобаста ба ин агентии авиатсияи граждании ҷиҳати васеъ намудани ҷуғрофияи хатсайрҳо ва афзоиш додани парвозҳо чораҷӯӣ намуда, дар ин самт бо маъмуриятҳои авиатсионии кишварҳои хориҷии дуру наздик ва ширкатҳои ҳавопаймоӣ ҳамкорию корбарӣ намуда барои ташкили хатсайрҳои зарурӣ тадбирҳои дахлдор меандешанд. дӯстони азиз, ин як хабари кӯтоҳака ки мо буд барои тамоми муҳоҷирон, яъне гуфтанӣ ҳастем ки кадоме ки муваққатан қатъ мешавад, ин парвозҳо доимӣ қатъ намешавад. боз иншоалло ки умедворем ки боз парвозҳояш зиёд мешавад. дӯстони азиз, ин буд як навори дигар ба охир расид. дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписатсия ва лайкро фаромӯш накунед. то видеои оянда худованд нигоҳбонтон бошад. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.